ما امروز رفتیم گرانیسا سوق سلامت 12 ساعت رفتیم اینا گرفتم میگرسیم برای سوق سلامت اینا برگشتیم اینا تقویم رفت پنسیونرو یکی سرتفار زیلیونی بوده امیز 2 minut دادنش برو من نخواهیم 12 ساعت کشتیم نگرفتم برو انشالله. سلام علیکم محمد همش نغزای 100% نغز میبر از ماشینه نغزای اوبرینه 12 ساعت بگشته میبی پنشنرو را تماما با من نمیکنم بچه همه ساعت کوی جای زنگش بزنه بچه همه دوال نه میره و میبره دوال نه همه 100 ساعت ассалому алайкум дӯстони азиз ҳама каса созен хубен зинда бошен дӯстон видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд агар дар шуморо ки хона замин квартира ягон аппарат ягон компания дошта бошед марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ватсап мо дар рӯи экран аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед ягон рӯзи аз ҳамаи канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред дастгирӣ кунед дӯстони азиз лайкҳоро бизанед ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад ҳатман дар комментар нависед мо иншоалло ки пешкаш мекунем ба ҳаматон дӯстон тамошои бафароғат дастгири моро фаромӯш накунед дастгири шумо пешраи мост лайкҳоро бизанед подписатсия фаромӯш накунед шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем ҳамватанони азиз шумо бор доред мехоҳед ки ба тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед мо ба шумо ширкати якай парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад ҳар ҳафта бор равон мекунад ба тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри панҷакен шаҳри хуҷанд шаҳри душанбе кӯллоб қурғонтепа регар бор равон мекунад марҳамат дӯстони азиз муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад марҳамат кунед дӯстон ватсапон дар экран ширкати якай парвиз дар хизмати мову шумост дӯстони азиз шумо қарордод дар канали Насим Деҷа ҳама каса созен хубен зинда бошен анаки дастарошни як эълон гӯш мекунем ба як аппарат дӯстони азиз аз шаҳри бохтарян яъне ки номи пешина қурғонтепа аз шаҳри қурғонтепа квартира дар кора то 250 000 сомония дӯстони азиз дастарошни дар кора яъне ки пулиш тайёра гуфтагиай дар сеюм чорум этаж бошад мешавад дехонага ҳам бошад дӯстони азиз мешавад нашоди обу свет ҳам яъне ки дӯстони азиз бошад гуфтагиай касе ки доштагӣ бошад марҳамат ба ҳамин аппарат муроҷиат кунед номерҳои ватсапшон мондагиай 911 909 78 64 64 хаде занг бизанед дӯстони азиз иншоалло ки ва ба ҳамин аппарат дастарошни хона квартира дар корай марҳамат занг бизанед шербачакҳо ҳисор дар ҷо ҳастанд дӯстони азиз марҳамат як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор ҳастай яъне ки деҳаи гурёд гуфтагиай хоб се дар хона дӯстони азиз 16 сотиқ замин ва соати яъне ки хона 16 сотиқай об ва свет ҳам дора гуфтагия ки обаш бар ҳамин дуруни хона мегузара дар наздикии хона мактаб магазин масҷидам ҳастай ва дӯстони азиз нашоди документош ҳамаш 100% дарахтҳои мевадиҳанда дорад нархи хонара 450 000 сомонӣ мегӯяд боз аз номи сомонаи мо гап занед иншоалло ки яъне ки арзон ҳам мешавад бародаро номерҳои ватсапшо мондагиай яъне ки ошхона алохона кухни бания хулоса ҳамаи чи дӯстони азиз дорад нигоҳ кунед ки дар ҳамин пеши хонашон дӯстони азиз ҷӯйбори об гузаштаестай яъне ки дар ҳамин камера маълума бародаро об ва свет ҳам дорад хулоса камбудӣ надорад 450 000 сомонӣ аз номи сомонаи мо иншоалло ки савдо ҳам мешавад дар шаҳри ҳисор деҳаи гурёд се дар хона 16 сотиқ заминай номерҳои ватсап номерҳои дастишо мондагӣ марҳамат метавонед занг бизанед бародаро маълумоти муфассалтари хона аз худи соҳибашон дастрас намоед
дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки гуфтагӯяд ки дӯстони азиз дар ҳамин даруни шаҳр ин хона. Дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки 3 дар хона, 3 сотиқ замин, кухни, банияи дарунӣ дорад. Масоҳати хона ҳамагӣ дӯстони азиз 100 метри квадратӣ мебошад. Обу ва свети пастинӣ ҳаст. Нархи хонара 300 000 сомон мегӯяд, нархи охириш дӯстони азиз. хона хулоса бардорор, ремонти хуб кардагӣ, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ, ҳамаи документҳош 100%. Ина дӯстони азиз, ремонти евро ремонт кардагӣ 300 000 сомонӣ, 3 дар хона, 3 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, хонаи фурӯши бардорор. Телефонно барои тамос +7 номери WhatsApp дорад. марҳамат метавонед занг бизанед, маълумоти муфассалтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат метавонед дар номерҳои 911 32 43 44 роҳӣ кунед. иншоалло ки хонаҳои шуморо мо фурӯхта медиҳем. ҳатман подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, 4 июли мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, яъне ки пеши парки Победа гуфтагиай. хоб дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам кардагиай, дарвоза ҳам часпондагӣ, ҳамсоя дар наздикиашон зиндагӣ мекунанд. хона бародор, яъне ки коробка мебошад, бо симблок бардоштагиай, пеши парки Победа, 3 дар хонаҳай, 3 сотиқ замини бародор. масоҳати хона, нархи хонара 230 000 сомон мегӯяд, дастароши фурӯхта накунай. марҳамат касоне ки аз ноҳияи Шоҳмансур хонахар бошед бародоро, яъне ки хонара мехарӣ, ба таъби дилихта ремонти беҳтаринш мекунӣ, даромада зиндагӣ мекунӣ. 3 сотиқ замин гуфтем, 3 дар хона ва дар дарунаш банияи дарунӣ дорад бародоро. аз 230 000 сомонӣ муомила ҳам дорад, свет дорад ва документош ҳамаш 100%. нархша 230 000 сомон мега. аз номи сомонаи мо Насим салом расонед. иншоалло ки савдои хуб ҳам мешавад бародоро. ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши парки Победа. дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp-и соҳибхона мондагия, марҳамат телефонно барои тамос 985 05 66 60 метавонед дар тамос бароед маълумоти муфассалтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, боз як хонаи беҳтарин аст, ки дастарошни хата бидоро занг биза ки успетишка шербача хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар яъне ки Ленинский район гуфтаги хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Чорсу. 4 дар хонаҳа, яъне ки масоҳати заминаш 3.5 сотиқа бародоро. обу свети пастел ҳаст гуфтаги, ремонтҳои беҳтарин, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нархи хонара 450 000 сомон мега. 4 тарафи хона маҳкам бародор, дар наздикиашон мактаб, магазин ҳам дорад. хоб марҳамат касоне ки хонахар бошед, 450 000 сомоне, яъне ки аз роҳи калон 1 километр дуртар мебошад хона, ҳамсоярон зиндагӣ мекунад. номерҳои WhatsApp дӯстони азиз мондаги, марҳамат метавонед занг бизанед, маълумоти муфассалтари хона аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, бисёре аз подписчиконам менависанд ки акани аз интиҷа аз шаҳри Бохтар ягон хонаи арзон бигӣ. ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки кӯчаи Файзалӣ д гуфтагиай, 3 дар хонаҳа, 2 сотиқ замин, дастарошни фурӯшӣ дӯстони азиз. хулоса дарвоза ҳам дорад бародоро ва хонаҳои паста ки нав дохтагиянд, 4 тарафш маҳкам, обу светам ҳаст, нархаш 200 000 сомонӣ. ина шербачо боз нагӯям ки дар канали Насим Диҷа хонаҳои арзона мо намеёбем, тамошо намекунем дигар. хоб ремонтҳои хубам бародоро 200 000 сомонӣ. марҳамат, номерҳои WhatsApp шо мондагия 933 00 13 65
метавонед занг бизанед бародаро маълумоти муфассалтари хона аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат метавонед дар номерҳои мо роӣ кунед, иншоалло ки хонаҳои шуморо реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирӣ, ҳатман лайкора мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. иншоалло ки ягон роз аз замин канал ягон хонаи арзон ё ин ки замини арзона мехарӣ. канали ма бениҳоят дӯстони азиз канали хубай. خلاصه همه نمود همه جهت خانه ماشین میپردیم. خب اعلان البته دوستانی عزیز هفتمین اعلان ما خانه فروشی است قرارداد در شهر وحدت جماعت نومان 3 در خانه 3 سوتیق زمین نرخش 130,000 سومانی میگه. خانه باردار خیلی در این نمی حالت یعنی که کاروبکا می باشد، پدوال هم دارد، در شهر وحدت قرار دارد. تلفن برای تماس 38 86 49 77 میتوانید در تماس برای معلومات انیترشون از خودی باشون دسترس نمایید. دوستان عزیز، هشتمین اعلان ما خانه فروشی است قرارداد در شهر کلوب یعنی که رستورانی آزادی گفتگی. خب یعنی که دوستان عزیز معلومات کم دیگه به ما را میتونید در تماس برید، معلومات مفصل را از خودشان دسترس نمایید. 4 در خانه های 3 سوتیق زمین، خلاصه باردارو بانیه و کخنی هم دارد. دستروشنی فروشی 4 طرفش محکم کردگی. تلفن برای تماس در نمبر 17 نامر دستجای. نرخ خونه را 170,000 سومانی میگه. خونه باردار خلاصه در این همی سسته، یعنی دروازه هم چسبوندگی خانه های پستک میتونید در تماس برید، معلومات انیکترشون از خودشون دسترس نمایید. دوستان عزیز، این آخرین خانه ما است. مرحمت خانه فروشی است قرارداد در ناحیه یوون یعنی که دهه شیرین چشمه. 4 در خانه 10 سوتیق زمین، 1 تا آشخانه، حمام بیرون دارد، دیگدان خانه، انجام خانه، حاجت خانه، باغ یعنی که 30 درخت میوه دهنده دارد. یخدان هم دارد دوستان از در درون یعنی نرخ یعنی که کانسنر میمونه باردارو یعنی که یخدان میموند. ماشینای جمعشوی، انتینای محوره گفتگی، ستنکا و غیره ها جماعتی حسن حسین گفتگی دهه شیرین چشمه. نرخ خانه را برادر 370,000 سومانی میگه. مرحمت دستروشنی فروشی خانه عبارت از 4 حجره و حمامی داخلی بوده، دارای تیغ پاس بودم هست گفتگی. نشاید دوستانی عزیز دکومنتاش هم 80% مرحمت میتونید در تماس برید، معلومات انیکترشون از خودی باشون دسترس نمایید.